тоҷик будан, мақсад ман дирӯз дар бораи тоҷик гап задам. Гуфтам ки ҳамин тоҷик буданам боиси ифтихор ҳаст. Бародарои азиз, ҳақиқатан ин саволҳо ман гуфтагӣ ҳаст. Ман дар сафарҳое ки дар Русия доштам ин чизоро ман хуб қайд кардагиам, вале мумкин бародарои мо нашнида буданд. тоҷик будан ифтихор ҳаст. Бародарои азиз, мо ҳар кадомат дуюм ояти сураи ҷумъаро нигаҳ кунем. вақте дуюм ояти сураи ҷумъаро мега пайғамбари нозанин мохон, ҳамунҷо мега ҳазрати Салмон иштирок доштанд. ҳазрати Салмони Форс ки бигем аз мардуми мо шумо ҳамунҷо иштирок доштанд. мега пайғамбармон дастша дар шонаи ҳамун монду чӣ гуфт? гуфт валлази нафси биядӣ, қасам бар худои ҷонам дар дасти ӯст. баъд пайғамбар лав кана ал имону муаллақан бисурайо, агар имон, агар илм дар сурайо агар бошад, ҳар оина ҳамуро ба замин поён мекардагӣ мардуми Форс аст. вақте ай забони пайғамбар мардуми мора, мардуми форси мора, тоҷики мора вақте таъриф мекунанд, бародари азиз, чаро ҷои ифтихор набошад? барои ҳамин шумо дар ҳар ҷо бар ҳамин тоҷик будантон, бародарои азиз, дар баробари оне ки мусалмон будантон шумо ифтихор мекунед, тоҷик будантондам бояд ки шумо ҳатман ифтихор дошта бошед. мо бубинед бародарои азиз, сета энциклопедист мегем, яъне инҳоро урусо универсали человек меган. яъне сета одами донишманде ки аз ҳама илм огаҳӣ доранд. яке абу райҳони берунӣ, яке абу насри форобӣ, яке бигем абу али ҳусайн ибни сино. ин тоҷикҳои мо ҳам бародарои азиз. дар баробари имом бухорӣ мегем, имом муслим мегем. шумо бубинед, мо вақте гап дар бораи ситорашиносӣ мерава, ҳар як тоҷики мо бидонад асосгузори ҳамун мирзоулуғбек буд ки дар Самарқанд расадхона дошт. вақте гап мақсад дар сари табибо мерава, бибин Абубакри Розӣ ки ба номи Разес дар Европа машҳур аст, тоҷик буд. бародари азиз, гап сари алгебра мерава, Муҳаммади Хоразмӣ буд. гап сари мисол химияву элементҳои химиявӣ мерава ки ҷадвали Менделеевш мондан, ира асосгузаруш Умари Хайём аст. ира падари кимиё меган. мо чел ба ҳамин хел бигем чӣ қадар бо мо қаҳрамонҳо дорем, чӣ қадар бо шоирҳо дорем, чӣ қадар лашкаркашҳо дорем, чаро мо ифтихор накунем? албатта боиси ифтихоре бародари азиз. алахсус ман алҳамдулиллоҳи раббил оламин замоне ки ба илмам, ба динам вақте менозум ифтихор мекунам, дар паҳлаки ҳамин дар гӯша ҳамин тоҷик будан ман гузоштагиам ки ман ба тоҷик буданам бародари ифтихор мекунам. барои ҳамин худованд баракатон те додарои азиз, ҳама вақт ба тоҷик будантон дар ҳамаи ҷо гарданотонро баланд кунед ки шумо намтари мардум доштем ки имрӯз ҳамин мардуми берун аз илми ҳамин мардуми мо пешрафт кардем. ҳамин қадр ки мо тамбалӣ кардем, беаҳамиятӣ кардем, ва ило мардуми дунё ҳамаш аз ҳамин асосгузорои мо гирифтан, мақсад илм омӯхтану пешравӣ карданд.